ман Осим Орифпур муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. Шодам ки бо мо ҳастед. аз рӯи анъана мо дар оғоз дарси гузаштаро такрор мекунем. дар дарси қаблӣ мо дар бораи овозҳои се ва зе ба шумо маълумот дода будем. биёед ҳоло вожаҳое ки дар ин дарс истифода шуданд ба хотир меорем. сар, сапеда, шаст, дос, пасгард, досгар, заргар, дӯзанда, соз, соз кардан ва бозкунанда. фонемаҳои ж ва ш мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо хоҳанд буд. ж ва ш ҳамсадоҳои пеши забонии роғи думахраҷаи шавшувдор мебошанд. ҳангоми тавлиди онҳо қисми пеши забон ба тарафи коми сахт бардошта мешавад ва ду тарафи қисми пеши забон ба ду тарафи пеши ком ба ҳиссаи наздики милкҳо мерасад. нӯги забон кашида шавад ҳам шиддатнокии асосӣ дар нуқтаи расиши рӯяи паҳлӯи пеши забон ҷамъ мешавад. ж ш. такрор кунед, худ ин ҳолатро эҳсос менамоед. ҳамсадоҳои ж ва ш фонемаҳои рӯизабонӣ мебошанд. бардошта шудан ва ба милкҳо дандонҳои боло расидани ду паҳлӯи забон ва озод будани нӯги он боиси пайдоиши новачае мешавад ки он гузаргоҳи ҷараёни ҳаво низ ҳисоб меёбад. ҳамсадои ш бо қувваи бештари узвҳои овозсоз сохта мешавад ва аз ҳамин сабаб роғии он нисбат ба ж тарангтар аст. дар тавлиди ж ва ш лабҳо озоданд. пардачаи ком бардошта мешавад ва ҳаво ба ковокии димоғ намеравад. дар сохта шудани ҳамсадои ж садопардаҳо мунтазам ҳаракат мекунанд, вале ҳамсадои ш бе иштироки онҳо сохта мешавад. фонемаи ж ҷарангдор ва ҳамсадои ш беҷаранг аст. ҳамсадои ш дар аввал, мобайн ва охири калима истифода мешавад. масалан, шоха. шоха. шохаи тутро ҳар сол барои парвариши пилла мебуранд ва дарахти тут бо соли оянда шохаҳои нав мебарорад. калимаи дигар, душоха. аз навдаҳои душоха дар даврони кӯдакӣ барои худ фалағмон месохтем ва ба воситаи он сангчаҳоро ҳар су ҳаво медодем. шумо низ фалағмон сохтед? дигар вожа ошхона. ин маънии онро надорад ки дар ошхона фақат ош пухта мешавад. дар ошхонаҳои кишвари мо номгӯи гуногуни хӯрокҳои лазизи миллӣ омода карда мешаванд. вале агар ҳаводорони ошҳои миллии мо бошед, маҷмаъҳои оши палав ташриф оред ва навъҳои гуногуни ош фармоиш диҳед. ошно яке аз шахси бисёр наздик ва вафодор аст. аз ҳама ошнои беғараз ва самимӣ ошнои замони кӯдакӣ мебошад. бо ту бе ягон ғарази шахсиву молӣ рафиқӣ мекунад. то ҳол ман бо ошноҳои замони бачагиам робитаи зич дорам. бовар дорам ки шумо низ дӯстони даврони кӯдакиятонро фаромӯш накардаед. калимаи дигар, мош. дар ин вожа фонемаи ш дар охири калима омадааст ва беҷарангии худро нигаҳ доштааст. мош гиёҳе аз оилаи лобиёиҳо мебошад. ба воситаи мош хӯрокҳои серғизо ва болаззат омода кардан мумкин аст. дар вожаҳое ки мо ифода кардем фонемаи ш беҷарангии худро нигаҳ доштааст, аммо дар ҳолати пеш аз ҳамсадоҳои ҷарангдор тобиши ҷарангдор пайдо мекунад. масалан, вожаҳои машғул ё ин ки донишгоҳ. дар ҳар ду ҳолат ҳам овози ш ҷарангнок талаффуз мешавад.
доираи истеъмоли фонемаи ж дар забони тоҷикӣ нисбатан маҳдуд буда, ин фонема дар аксар маврид бо фонемаи ж иваз мешавад. барои шумо чанд вожаи серистеъмолро пешниҳод мекунем, ки бо иваз гаштани овози ж ба фонемаи ж маънӣ тағйир намеёбад. масалан, жола, ҷола. дар тоҷикистон бештар дар фаслҳои баҳор жола меборад. деҳқонҳо ҳамеша дуо мекунанд, ки дар вақти гул кардан ва ё ғура бастани дарахтҳо ҷола наборад. мижа, миҷа. бонувони тоҷик мижгонҳои сиёҳи дароз доранд, ки аксар занҳо доштани онро орзу мекунанд. каждум, каҷдум. яке аз ҷонварҳои заҳрдор мебошад, ки нешзании он бисёр дарднок аст. инҷо расидем ба фарҷоми дарси навбатӣ. ҳоло вожаҳое ки дар таркибашон фонемаҳои ж ва ш мавҷуд ҳастанд ва мо онҳоро дар боло зикр кардем, такрор менамоем. шоха, душоха, ошхона, ошно, мош, машғул, донишгоҳ. жола, мижгон, каждум. бо шумо будам ман Осим Орифпур. То дарси навбатӣ, худоҳофиз.